дар идомаи рақобатҳои ҷоми рахш таксӣ оид ба футбол, дастаи ТЕЦ бо тими Ломоносов барои баромадан ба даври ниҳоии мусобиқа дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Бохтар байни ҳам рақобат намуданд. қисмати аввали вохӯрӣ бенатиҷа хотима ёфт. дар идомаи нимаи дуюми дидор бошад, бозингарони дастаи ТЕЦ бо як ҳуҷуми бобарор хатти дарвозаи ҳарифро рахна сохта ҳисобро кушоданд. аммо баъд аз чанд дақиқаи дигар бозингарони ҳарду даста бо омилҳои номаълум миёни ҳам муноқиша намуда қоидаи бозиро дағалона вайрон карданд. ин ҳолат то ба занозанӣ оварда расонид, ки дар натиҷа ба як нафари аз ҳарду даста аз ҷониби довар корти сурх дода шуд. то охири идомаи рақобат дастаҳо 10 нафарӣ бозӣ карданд. 5 дақиқа монанд то анҷом футболбозани дастаи Ломоносов ҳисобро баробар 1-1 намуда дастаашонро аз бохт наҷот доданд. ҳамин тариқ вақти асосии дастаҳои ТЕЦ ва Ломоносов мусовӣ 1-1 ҷамъбаст гардид. акнун дастаҳо барои баромадан ба даври финалии мусобиқа ба задани силсила зарбаҳои ҷаримавии 11 метра шурӯъ намуданд. дар зарбаҳои пеналти бозингарони дастаи Ломоносов дар иҷрои зарбаҳо аз худ ҳунару маҳорати хуб нишон дода, тӯбҳоро бехато ба нишон расониданд. ҳамин тариқ дастаи ТЕЦ аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд. тими Ломоносов бошад дар даври финалӣ бо дастаи Маданият барои ба даст овардани ҷоми рахш таксӣ рақобат менамоянд. гузориши Парвези Хуршед барои барномаи иттилоотии хабар аз шаҳри Бохтар.